Салом алейкум бародарои азиз. Дирӯз дар корхонаи мо рӯзи ҷумъа баъд ай намози ҷумъа як сумка гум шудагия, як ҳамхел сумкачаи 4-31. Хулоса дар дарунаш ҳуҷҷатҳо, документҳои ҳама ями як бародар мо акаи Сабзалӣ будагия. Одаме ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро ҳамин корхонаи мо гирифта рафтагӣ, хуб мана гӯш кун. Ина диди камераро дар иҷа диди? Корхонаи мо дар иҷа як камера задагия. Бо иҷа биёдам бо иша нишонти нигоҳ кун. Ты ҳеҷ ҷо намешӣ. Ты ҳеҷ ҷо намешӣ. Тира мо меёвем серано. Лекин ты да як шанс. Да як шанс. Ба хубӣ ҳамун сумкара қатъи ҳуҷҷатҳо гир биёр. Ина диди дар иҷа як камера дига мондагия. Уна дар уҷа бо як камера дига дар уҷа мондагия. Хулосаи гап ки хоҳиш илтимос ба хубӣ гир биёр. Ҳозир зарарам дар ягон тоҷик нарасидай. И зарар ма нарасонам та. Ты да ини рӯзи шанбе, ини рӯз шанбе ай, то бегара вақт, рӯзи якшанбе то бегара вақт. Ҳамин ду рӯз да агар ки ҳуҷҷатҳоро ки наовардӣ, дониста бош ки ай рӯзи душанбе вазъияти безе меша, суратот ҳама мақомотода мебаранд, меспоранд. И плюс видеоро, ҳамун видеое ки дар кадр ғалдагӣ чихе сумкара мегирӣ мери, ҳамаш дар мо ҳастай, дар интернет мепартомаш, отат, очат, хештавор ҳама мебинанд. Гуфтугапо дар рӯ туф мекунанд. Агар хоҳӣ ки хонагиётона ташвиш да надорӣ, проблема нашавад, та сумкара гардон биёр. Ба хубӣ ҳоли ам вақтай. Ягон проблема бигӣ сумкара ва камера сумкара гир. Сумкара гир гардон биёр тамом. Ҳеҷ гап намеша. Тира на сурати дар интернет. Агар ҳамин сумкара гардони биёри ба хубӣ, ягон проблема намекунад. Ин ҳамин акае ки сумкаш гум шудага, ина худаш дар ҳамҷай. Мақсад ягон гап чапот намеша. Агар ки биёрӣ, не ки агар ки на биёрӣ, ин ду рӯзда вазъиятат безеб мешавад.